замин ягона манбаи рӯзирасон ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагию рӯзгори мардуми деҳот ба шумор меравад. сарфакорона ва оқилона истифода бурдани замин ба он боис мегардад ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд ва бозори истеъмолӣ бо ғизое аз лиҳози экологӣ тозаю безарар таъмин гардад. дар баробари истифодаи самараноки заминҳои хоҷагиҳои деҳқонию кишоварзӣ, ҳамчунин истифода аз заминҳои ёрирасони президентӣ ва заминҳои назди ҳавлигии аҳолӣ аз манфиат холӣ набуда, барои таъмини эҳтиёҷоти аҳолӣ воситаи муҳим ба ҳисоб меравад. мусаллам аст ки пешрафти соҳаи кишоварзӣ ва истеҳсоли барзиёди маҳсулоти кишоварзиро бе мавҷудияти об, ки дар истилоҳи деҳқонӣ хуни зироаташ меноманд, тасаввур кардан аз имкон берун аст ва беҳуда обро ҳастии олами набототу ҳайвонот ва манбаи ҳаёт наномиданд. норасогии оби полезӣ метавонад зироатҳои кишоварзиро ба нестӣ оварда расонида, меҳнати бо ранҷу заҳмат ба харҷ додаи марди деҳқонро барбод диҳад. дар якчанд деҳаҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Заркамари ноҳияи Қубодиён мушкилоти беобӣ ҳам деҳқонон ва ҳам сокинони маҳаллаҳои аҳолинишинро ба ташвиш овардаю киштаҳояшонро ба нестӣ оварда расонидааст. гурӯҳи эҷодии мо дар деҳаи Учқунободи ҷамоати деҳоти Заркамари ноҳияи Қубодиён қарор дорад. асосан пешбурди зиндагию рӯзгори мардуми деҳ аз ҳисоби истифодаи самараноку оқилонаи замин аст ва имрӯз мардум дар заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ва заминҳои наздиҳавлигии худ маҷмӯи зиёди зироатҳои кишоварзиро киш намуданд. мутаассифона аз набудани оби полезӣ меҳнати мардум барбод рафта, зироатҳои кишоварзиашон рӯ ба хушкшавӣ оварданд. имрӯз аз рӯи дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд ҳар як қитъа замин самаранок истифода бурда шавад ва мардум барои амалӣ гардондани дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳар як қитъа замин самаранок истифода мебаранд ва пешбурди зиндагию рӯзгори мардуми деҳ аслан аз ҳисоби истифодаи замин аст, махсусан заминҳои наздиҳавлигӣ. ҳолати аз беобӣ, паҷмурдаю хушкшуда истодаи зироатҳои кишоварзии аҳолии деҳоти Учқунобод хело ҳам нигаронкунанда ба назар мерасад. сокинони деҳа гуфтаю фармуда ва дастуру ҳидоятҳои раҳнамунсози пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро чун дастури некхоҳона қабул намуда, кӯшиш ба харҷ дода истоданд ҳар ваҷаб замини наздиҳавлигиашонро оқилонаю самарабахш истифода намоянд. вале чуноне ба назар мерасад, ниҳолакони наврӯстаю аз ҷайби хок навсаркашида аз беобӣ сӯхтаю нобуд гашта истоданд. ина помидор кордагим ова харида мегирум, пур мекунам ҳавзума, ай ҳавз шланг карда мемонам ова. як бор ҳами помидорро майда майда мешавам мегирем. дуюм бора корим нест. ҳосили дуюм бора гирифта наметавонад? не, илоҷ нест. гумон мекунам ки зиндагии мардум аз рӯи истифодаи замин аст. ҳама замин набошад, 4 помидор, 4 лубё накори, аз куҷо мешава зиндагӣ? насос кор намекунад? насосо ҳамаст хове. мана ҳозир як 10 рӯз шуд, 10 рӯз зиёд шуд, ов нест. ҳамин ова ҳамҷо меамро мехӯрем. оби нӯшокӣ нест. ҳамин оби ҳамин лойқа мея чӣ мея амро мехӯрем, илоҷ нест. ҷамоат нигоҳ накунад, куҷо меребад? замин сарвати бебаҳо аст ва агар он мувофиқи мақсад истифода шавад, ҳаргиз одамро бенасибу берӯзӣ намемонад. замин, обу ҳаво ва иқлими ноҳияи Қубодиён барои гирифтани 2 ва ё 3 ҳосил мусоид мебошад ва деҳқонони таҷрибаандӯхтаи ноҳия инро дар амал санҷиданд ва самари нек низ ба даст оварданд. чанд сотиқ замин доред? 37 сотиқ замин дорам инҷа. маҳкаме курдим, 2 ҳосил гирифтанда мешидем, намешава. маҷбур шидем ҳозир мана юнғушка курдагим. юнғушка кам об талаб мекунад. 20 рӯза 21 рӯз ба. барои ҳава илоҷ нест. чо кунем? мана помидор курдагим, помидорро ба мошин кайти оварда об монда истодем. ҳамин чанд сол шид мана ҳамин кор танқиси об кайти. чанд бор муроҷиат кардем, маҷбурим даст кайти об оварда, баъд об тием. помидорро да зеро отоба.
агар об бошад, шароит муайян бошад, шумо замин чанд бор ҳосил гирифта метавонед? агар об бошад, ҳама шароита муайян бошад, мо ҳамишта дубори се бори зироат мегирем. маккара набудагиша ду бор корда мегирем. тухмӣ мегирем ҳамин макка агар чӣ кунем. об боша, шароит боша. шароит ки нест, илоҷ надорем охир. бо дастуру супоришҳои сарвари давлат бояд заминҳои назди муассисаи ташкилотҳо низ истифода шавад ва дар онҳо маҳсулоти кишоварзӣ кишт гардад. махсусан аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастур дода шуда буд ки заминҳои назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ самаранок истифода шаванд. дар деҳаи учқунобод муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15 фаъолият мекунад. заминҳое ки дар назди муассиса мавҷуд аст, дар он номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ кишт шудааст. дар асоси дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо дар назди ҳавлиги мактаб чанд намуди зироатҳо кишт кардем дар қабили кабутиҳо, чормағзи заминӣ, помидору лубия гӯҳо. акнун бинобар ба сабаби танқисӣ каштани аз об ина хушк карда то имрӯза ба ҳолати хушкӣ расида истодааст. чанд вақт боз об нест? аз 5-6 май то инҷо об нест. заминҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти Заркамар тавассути пойгоҳи обкашӣ обёрӣ карда мешаванд. аз сабаби фаъолияти пурра надоштани дастгоҳ ва муҳаррикони пойгоҳҳои обкаш, хоҷагиҳои кишоварзӣ ва заминҳои наздиҳавлигӣ ва ёрирасони аҳолии деҳоти ҳудуди ҷамоати Заркамар ва заминҳои дигар ҷамоатҳои ҳамшафати он танқисии оби полезӣ доранд. пойгоҳи обкаши рақами 4 дорои 5 агрегат мебошад. айни замон аз 5 агрегат 2 тои он фаъолият дошта 3 агрегати дигар дар таъмир мебошад. андеша сари он аст ки чаро масъулини идораи давлатӣ бедошти замин ва обёрии зерҳавзаи поёноби дарёи Кофарниҳон то мавсими обрасонӣ дастгоҳ ва муҳаррикони пойгоҳҳои обкашро таъмир накарданду то ҳол ба кашолкорӣ роҳ дода истоданд. мувофиқи нақшаи чорабиниҳои тирамоҳию зимистона бояд тамоми дастгоҳ ва таҷҳизоти пойгоҳҳои обкаш, умуман иншооти гидротехникию гидромелиятивӣ ба мавсими обрасонӣ ки муҳлати охиронаш 1 апрел мебошад, аз таъмири хушсифат бароварда шуда омодаи кор гардонда шаванд. вале чуноне ба назар мерасад корҳо дар ин самт мувофиқи матлаб набуда мушкилоти норасогии оби полезиро ба киштаҳои деҳқон ва ба сари аҳолӣ овардааст. чуноне ки гуфтанд ин қубурҳо умри беш аз 50 сола дорад ва чуноне ки мебинем имрӯз дар бадани ин қубурҳо чунин сурохиҳо хело зиёд ҳастанд ки аз кӯҳнаю фарсуда будани ин қубурҳо шаҳодат медиҳад. агар рафту ба ин қубур об ҳам ояд, беш аз 70% оби омада тавассути анамин чунин сурохиҳо ба берун баромада ба заҳбуру закаш рафта об беҳуда сарф мешавад ва мардум аз ин об пурра истифода бурда наметавонанд. дар ҳақиқат ин қубури обгузар ки ба дарозии зиёда аз 100 метр тӯл кашидаасту тамоми заминҳои наздиҳавлигии аҳолӣ ва қисман заминҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ тавассути он бо об таъмин мегарданд, хело ҳам кӯҳнаю фарзуда гардидааст. бадани қубур чун ҷомаи дарвеш аз 100 ҷояш дарбеш шудаасту қабатҳои занхӯрдаи он пора пора аз тани қубурҳо ҷудо шуда истоданд ва аз бадани ғелболаш об фавора зада берун мебарояд ва заминҳои гирду атрофи қубурро ба вайрона табдил додааст. дохили қубур ҳам аз лоиқа пур гаштааст ки ғунҷоиши оби заруриро дода наметавонад. ҳама як қубур дорем соли 69 ҳамҷо омадагӣ бошам, ин ҳамин қубурҳоро аввал нигоҳ мекардам, таъмир мекардам. ҳозир мана 3 сола 4 сола ягон ёрдам нест. ман инҷа бад қубурҳо пусида рафтагӣ ман худам эваз кардам як 80 метрша вақте ки илоҷ буд турба овардод эваз кардам як ина 5 сол пеш. ман ҳозир мондаги камиш як 150 метр зиёд пусида тамом шудагӣ. даст ҳамиха як малаток занин ҳамиха рехта меравад.
дар нош лойқа зер карда мондагӣ. اینا چیز با یگون بار من نگفت همین نگفتن دارم ده اینا گفتن دارم من با میگه جماعت ها گفتیم جماعت اختم کی گفته کی گفته من انا یک دست گفته باشه از من با یک دست گفته باشه من گویا ما یگان جو مراجعت کردید من رایون رو 2 بار مراجعه کردم. جماعت زرکمر گفته که خودتون ساز کنید گفته چیکار کنیم دیگه. هر قدر ساکنان دهه داد به آبی میزنند و به مقامات ناحیوی و دهاتی مراجعت میکنند کسی به دادشان نمیرسد. گویا کسی از مسئولین ناحیه و یا جماعت دهات خبردار نیستند و درد مردم را نمیدانند. ولی در اصل این طور نیست. از مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه سرکرده تا راهبریت جماعت و اداره دولتی بهداشت زمین همه از مشکلات بی‌آبی دهها آگاهند و آگاهی دارند. متاسفانه کسی به داد مردم نمیرسد و کسی برخورد درد مردم نیست. با رئیس جماعت دهات زرکمر آین‌آباد عبدیه خواستیم سر مشکلات بی‌آبی و راه حل آن صحبت نماییم، اما رئیس جماعت عموماً با ما صحبت کرده نخواست و با وقار ابراز نمود که او را به نوار نگیریم. خیر دیگر چی باید گفت؟ بهترش به قول تو نپرس و من نگویم. باغی که در شفت راه کلون ماشینگذر واقع می باشد حال تباه دارد. درختان باغ از بی‌آبی سوخته چوبی خوش گردیدند. آیا چنین است مناسبت به ثروت‌های نادر و بی‌بهای طبیعت؟ در شرایط امروزه که هر پارچه زمین قیمت بی‌بها دارد، از مد نظر دور ماندن و از آن بهره نگرفتن مگر قابل قبول است؟ مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه قبادیان را ضرور است راه حل مشکلات را پیدا نمایند و برای سر وقت تامین نمودن خواجگی‌ها با آب پالیزی چاره‌های ضروری اندیشند و نگذارند که زمین گنج آفر و روزی رسان به بیابان تبدیل یابد.